салом ҳамроҳони ман. шумо доред мегӯна дӯстоне ки дар як моҳ як маротиба ба шумо занг мезананд. доред мегӯна дӯстони ҷонӣ ки падару модари шуморо намешиносанд, ному насабашонро наметонанд, айёдат ҳам накардаанд. шумо доред мегӯна дӯстони ҷонӣ ки шумо бемор шудед, ба пой афтодед, гуфт ман як кори заруртаре дорам, ҳозир занамро ба бозор мебарам, бачаам аз мактаб мегирам, баъд наздат меоям. шумо доред мегӯна дӯстоне ки бесабаб ба шумо занг намезанад, бесабаб назди шумо намеояд ва бо шумо мулоқот намекунад. албатта ин гуна дӯстон шояд ки симои шуморо фаромӯш карда бошанд. дӯст он аст ки дар тамоми ҳолат ҳам дар пастӣ ва ҳам дар баландӣ дар паҳлӯи шумост ва агар зарурат ояд ҷонашро фидо мекунад то ин ки ҷони шуморо бихарад. соатҳо моҳҳо дар паси дари беморхона меистад ва барои наҷоти шумо кӯмак мекунад. дӯст он аст ки ба ҳеҷ чизи шумо, на ба занатон, на ба молатон, на ба давлататон, на ба сарвататон ҳасад намекунад, чашм алон намекунад. ин видеоро ба дӯстонатон равон кунед.